салом мегӯям ба ҳамаи шумо дӯстон ва подписчикони сомонаи Фараҳноз лайф. Ман ростӣ якчанд рӯз боз аст ки як аннаворе ки бениҳоят ғамгинкунанда аст ки тамоми сайтҳои иҷтимоиро фаро гирифтааст, ин бемории қадами қурбон аст ки ин бародари азиз тӯли солҳои зиёд байни ана ҳамин мардум бо сурудҳои ҳаҷваш, бо клипҳои ҳаҷву хандааш ки байни кӯдакону наврасону ана ҳамин байни мардум хеле машҳур гашта буд, имрӯз бовар кунед дар дами марг аст ва бо ҷони худ даст ба гиребон аст. Ва аз ҳамаи он мухлисон дӯстон хоҳиш дорам ки дар ҳаққи ана ҳамин бародари мо дасти дуо бардоред то ки худованд баҳраш бемории ӯро сиҳат гардонад ва он нафаҳмонад ки мехоҳанд ки дасти кӯмак дароз кунанд ва барои ӯ каме ҳам бошад маблағ фиристонад ки то ки ӯ дар ана ҳамон беморхонае ки хоб аст, каме ҳам бошад аз пули ана ҳамон кӯмаккардаи халқ тавонад ки худро тавобат бикунад. Марҳамат картаҳое ки ана ҳамон бародарони мо мондааст бинед, партоед ва мегӯяд ки акаи қурбон ки дар видеоаш ман гӯш кардам ки ман ҳамин қадар хизмати бародароро кардам ва дар барномаҳояшон иштирок кардам, тӯи маъракаҳояшонро гузарондам, имрӯз ягонтаи онҳо ба ман занг назаданд. Рости гап якчанд рӯз боз аст ки аз ана ҳамон рӯзе ки рости ман видеоро тамошо кардам мехоҳам ба хабаргирии қадами қурбон равам, вале рости ман беморхонаашро намедонам ва боварӣ дорам ки ба рӯзҳои наздик аз аҳволи қадами қурбон пурратар хабардор мешавем ва баҳри шумо дӯстони азиз маълумоти бештарро мегӯем. Ва бори дигар худованд ёру мададгоратон буд. Акаи қадам аз даргоҳи худованд бароятон танҳо саломатии шуморо мехоҳам ва бигзор ана ҳамин дӯстони мо, мухлисони мо ҳама якҷо дасти дуо мебардорем то ин бародари азизи мо аз ин бистар бархезад ва назди мухлисони худ баргардаду клипу наворҳои худро бозам пешниҳод кунад. Хайр азизон. بسیار یابون سامانه حمایت و حمایت همه خسته باشم. اندرسی ندارم که نفعی سامانه این خراب بود. این خراب را دارد نداشته مرا نداشته نصیب کارشان باشم. شلوان با همتون نظرگاه خیلی بیان میکنم. سربلند باشین، خانواده باشین. مرا میزنن، ما بطره تینس میزنن. کمی مرا جدوگر میکنه پرورگو جونمان روش بشه، فهمیدی؟ ما قدم و مامی تا درن اینترنت از هر کار داری همه اوضاع مرا مردان ما درکش نداری کی که و همین خیلی زنگ زده گوید کی ای خدا ای خدا. آماده باشید شروع میکنیم. میگن که شما در کودکی دوست بودید راست؟ اکی کودکی در لبوی که از برای نامش میدازده دیگه. در سیامکو خود رو میبینید شرم نمیکنید؟ ما همین سیامکو داشت رو میتونم پیش و یه دختر گفت که همین قدم قربون صورتش دارین خشروه انا سیامکوش نام خشروه آوازشان فاسونه پرورگر صوفای پیش کچه نبینیم ما بیزیبه؟ میگن که شما زن کلانید راست؟ اکه اویلای ما 4 سال کامله برای هموش میگویم سری خود را فروخته؟ هیچ خیلی حقیقت هم میگم او وقتا جورا پاسپورت نداشت شدم اما قطعی توی که بعد اون درکش همه 4 سال کلام بود. مهمان نوبتی ما هستند قدم قربان. مهمان اولی قدرمان قدم قربان. قدم قربان یکی از آوازخوان‌های سر و صدای توجیک میگوید به کمک هواداران و افراد خیرخواه محتاج شده است. یگون مخلصش یگون برادرش که اینقدر خدمت‌های مردم ده بود اکم یگون کس نمی‌مانه. نه ایرو حقیقت بگم هیچ کس سلام نکرده. حقیقت ما خدای تو بگم تمام.
خدای شما شکرشان میکنم هر کمی دستگیری میکنه خدا برکتش اگر باور ممکنه قند فراموش کرد اگر قند سفید یا سیاه دوستای ما رئیسون میکردی کمپیوتر خیلی زیادی میکرد بهترین سبک موسیقی استودیوی فری بایس салом акаи қадам ёки акаи қурбон касе ки қурбони дӯстот буди чанд қа пеш салом акаи хоксорам ё ситораи заминӣ тоқа монди ай рӯзе тақдир да қалбат задай неш вақте ту сиҳат будӣ рӯйхати ӯ дӯстота наметонисти ҳисоб кунӣ ба компу дӯстотам не ки чормон бистари беморӣ тура хор кард чӯ як биёбони қоқ кард ба дидори дӯстозор кард чанд шаб акаи ютуб номдор ба қадами қадам тоқа мондан мефаҳмом чӣ қа дора алам набад барномае ки қадам набошам меҳмон неки нест блогере имрӯз хонаи қадам меҳмон имрӯз ютуб сум намета қадам нодаркорай як рӯз даҳама як рӯз то қада оилаш дар корай ман хитта фаҳмидам хидмона шоир фаҳмида камияму гадоии баъди султоние қадам ака ӯ дӯстои тикани ака мухлисои тикани кали сум чочалакино ба ӯ қаман мани иқарӯз қадама имрӯз қадам тамошобине сабр ки акай қадам имтиҳони ҳаққинай акаи дарси ҳаққай ёсё банабатай кугапи дӯстое ки мегуфтанд ты да қанатан имрӯзу бистари бемори чӯ гили пашмурдае чо кадан надонад чӯ кӯдаки раҳгум задае на духтур кӯмаки на табиб на домуло шифои ты болотаре шифои ты дардо бародаром дӯстои мо хонадан ҳар шав падару модар бародар ё зан ё ки шавҳар дурӯған дӯстои ба ном дӯст ки қатид нохуни пӯстан ай ты фоида нараса лаҳза алиш кина пӯста тони як бор тирам интиҳон ки ӯ братанта ҳақиқат да ё не ҳақиқат хонаи қадам да маълумот метиҳам ها یا نه خیلی хуб якчанд саволҳоро ман ба шумо пешниҳод мекунам дар шарти аввал шумо бо як калима ҷавоб мегардонед ҳо ё не او سانک بدهنک шарти дуюм бошад саволҳо аз тарафи мухлисон ҳастанд пурра ҷавоб мегардонед اکشو میگن او چی моро пеш аз оғози барнома ба мо ирсол мекунам ва ба шумо метиҳам خبری کن шарти сеюм бошад ин бозӣ аст چیه بلیارده چیه футбол анамиш намирасид кети пети дори хуб коргардон меорам ха тамом ам кети биё хуб омода мара ҳастед боварад ҳаристум намони нападе нида зубум хуб омодаед хоне омода бошед шурӯъ мекунем мегӯянд ки шумо дар кӯдакӣ дӯст будаед рост аки кӯдаки дар любой кас барои навс медозда дига дар сиёмкӯҳ худро мебинед шарм намекунед мо ҳами сиёнкӯ дахшру метомай пеш ӯ як духтар гуфт ки ҳами қадами қирбон сураташ гарени хишруай ана сиёнкӯшам хишруай овозшам фасона парвардигор софай пеш хича набинем ма безиба мегӯянд ки шумо занкалонед рост аки оилаи май ма 4 сол калона бароямуш мегӯям сири худро фурӯхтед ҳеч хеле қатъа мегӯм ӯ вақтҳо ҷура паспорт надошт шоданома қатъи туй ки баъд он дарак шаме 4 сол калон бе малумат бош ту вакшо фаҳмиди зан калон мана ман гуфтам ки рост пробад молодец значит коми гуфтаед ягон туйдора кидат кардагӣ ҳастен кира ягон туйдора кидат кардагӣ ҳастен худо дан кидат мекуни инсоно кидат камешад туй дора то хеш тавр тамия ҷура мебоши разбор мекуна ина тракторист боши кидат кам метуни ина ма тра бифаҳмам мисол чӣ мегӯ мегӯ плокм шикаста ламахм кор намекунани ё балону фас шидаяни туйда намешавад 3 соата ҷавобгариш бовар ки бисёр хина ҷавобгариш чун 10 соата охи не аку пам пони хешакӯшон бабуи ҳама туй меяд офиз набошам медони ин ахволи туйтон кидатат кунам баъд мефаҳмам
نمی کیدا نکردم. راسته که در چند توی شما رو زدند؟ چند توی دادم. چی بمره میزنن؟ ما با ترا تنیس میزنن. نه نزدم. میگن تو که جان دختی سمرا. یگان توی را کیدت کرده گسته؟ آنه. میگن که شما سرایندگی رو بست کرده اید. که